вақте 5 сола будам, падарам аз даст додагӣ будам. Аммо чанд ма фаҳмидам, ки уже аби дунёда ҳастам, карочи ки будани худма фаҳмидам. Насиҳати калономон ки мешид моментое ки дар барам одамое буданд, худо раҳмату мағфират чонкунад, зери хокам бисёриёшон. Гапҳои аввалиё мада мотиватсия метавад бисёр моментое да ки худам тоқаям. ай набудани наздикон ва касое ки бисёр чизоро аз дида надоштам, дидам. Ай чизо уже тарсонам. ҳар як инсоне ҳастад ки дар худаш аз сели дорад ки бояд ба ҳамун орзу ва ҳавасаш бираса. Ман ҳамин сели худ мареб дар мондагӣ будам. Шид як моментеш ки мақсад набудам, ягон связ, ягон сайт пайда набудам. Буд времаеш ки як ҷое да будам ки худам вообще-то связда набудам, ки овозо ман уже ҳар рӯз гӯш мекардам. Ман ҳамин чӣ цели доштам, ҳамин ребда уже ба орзу ва ҳавасам расидам. ҳар як мард бачаро уже ба худаш омӯхтагӣ дидагӣ бо падалнеши зиндагӣ омӯхтаистад. ҳар як инсон акаҷон ақл дар нуждатса дорад. Ман та ака олим пайдо намешем. Ман насиҳати ту да ака муҳтоҷам, ту насиҳати ма да ака. Мақсад инам, хеле гап чапа. раҳмати акамон Шодравон Шинабс роҳатӣ як чанд мисра калимаҳои беҳад хуб гуфтагӣ. Медонам ҳамара, мефаҳмам ҳамара, барое ки ҳама ё нафаҳмидани ҳамара. И гап гандаи бад ҷон дора ака. ҳай хатои кардагие ки дигар вақт тақаффу гардонда намешавад, ки ай тахти дил бидонӣ ки ҳамо кори кардагии ту раи рафтагии ту ошибка дигар такрор накунӣ ҳамро. Не ки афсӯс уже поз нашидагӣ. А так зиндагӣ давом дорад, дил мондан нестем, ноумед шайтона. хубиёи зиндагӣ, пешравиё ҳамаи пеш эскора иншалло. Эй чай ҷон метони бахши бачата, хона данестим напарто, болишти курпачата. Ҷабр ба ҷони ма накардагичка, фақат ай тарафи мамайна тадиди дачка. Ма то қадуст модарам метонам акаҷон гуфта, барое ки дӯсти вафодори ма очамай. Тамом. мақсад бисёр моментҳое мешавад ки хуни ҷавон дар ҷӯшад. дар худаш бисёр моментҳоеро допускат мекунад ки 5 минута ошибкаши умра ҳаёти ӯро месӯзонад. барои ҳамин ҷавоно мирам шумо дар поколенияе ки синни солтон майдаи додарако дар шумо ҷонум дарсо нахонед, корубори зиндагӣ, раи бизнес, гап хабар инам хеле чизоеро дар хитон ёд бигирен ки фоидаовара. ғазаби хитон ҳамавақт биқапем. ай пишти ҳар як ошибка ҳаёти хитона насӯзонед, зиндагитона насӯзонед. оқибати любой кортона фикр кунед. рафиқи маву шумо кияй? Падар, модар, тамом. ҷои тоқагӣ набудан ёдам. ҳамин чиз маро ором мекунад. саломатӣ, тани сиҳат, дили беғам, хайрияти қадам. ҳама каса бидорен акамон Абдулло Давлатова дастгирӣ кунем бародаро. ай тарафи мурам боша бачаако ягон кас канали акада обуна бошен. ин ҳамин акамон дастгиримон дора. ин ҳамин скоро иншалло клип гап хабар ҳамин скоро дум баддум пешкаши шумо. дар номтон ҷонам Аллоҳ нигаҳбонтон боша. эҳтиёт кунед.